ассалому алайкум ба ҳама подписчикои Саудотеҷе ва мухлисои бачаи ашкидор. Ҳама каса бардуи азиз созен, хубен, саломатиётон хубай. Апашкош мо ҳам созен, тинҷен, зинда бошен. Имрӯз бардуи азиз 4 апрели соли 2025 1,000 рубли русӣ баробар ба 128 сомонӣ. дӯстони азиз, дар имрӯза видео мошинҳои Opel Astra G, Hyundai Avante, Mercedes Sechka, Mercedes Zaychik, Kia K5 ва дигар хел мошинҳои арзон қабул кардем. ҳозир барои шуморо якта ба якта нархошона гап мезанем. фақат шумо то охири видеора тамошо кунед. ва форатон ки ай ҳамин канал мошин, хона ё квартира мисол бихарен, бардуи азиз апашко вақти шуморо намегирад, на поёнда кнопкаи подписатсия ку ҳамонро биҷиқен ки мисол ман видеои нав кардам, телефони шумода мерава. Ана ки мерем устуста. Ставьте лайки и подпишитесь на канал, чтобы не пропустить о новых видео. Ана бобиҷон, Ила бай. мошиноро дидед? ها دیدم. Ширкати Бахтиёру Баҳромҷон дар Россия. Дар анамин борҳое ки Тоҷикистон меоянд, ها бозори Садовод ва Люблино ҷамъ мешаванд. Борҳое ки бо дар гирду атроф аст, ҳама ройгон ҷамъоварӣ мешаванд. Ҳамин борҳоро барои Тоҷикистон овардан ку аз рӯи вазн бо инсоф нархгузорӣ карда мешавад. بچه. ана вақте ки борҳо омад ба Тоҷикистон ки даромад, аз ҳамин хуҷанди бостонӣ сар карда тақсимот сар мешавад, ба Душанбе шаҳр даромада, дигар ҷойҳо, ноҳияҳои гирду атроф ва умуман ноҳия, умуман тамоми шаҳру ноҳияҳои Тоҷикистон борҳо тақсим мешавад. бобиҷон, аз ҳама асосаш кафолат дорад. نه گرانتیا. бале, هی نویر حکای باباش شما فهمیدین. این رقم تلفن در همین زیر ویدیو نوشتگی بدهید. شما هم زنگ بزنین، در خانه تان چای تلخ خورده استراحت کنین، بار خودش می اومده. бардуи азиз, ядона лайкира биҷихена ва навори мара то охирша тамошо кунед. бардуи азиз, мошини фурӯшии Kia K5 будай. соли баромадаш 2017. сӯзишвориш бензин, мотораш D, коробкаш автомат. ана ҳуҷҷатҳо 6 моҳи дига будай. бардуи азиз, 6 моҳи дига ане ки ҳуҷҷат доштай. балонош 80%, чухолои фасон задагия. бардуи азиз, хадавоиш мега созай, монитор задни камера дора. 4 дараш электропакет зуни азиз, печка ва кондиционераш 100% кор мекунад. бардуи азиз, мошин қарор дорад дар ноҳияи Рӯдакӣ, яъне ки Пешина Ленский район. ҳозир бардуи азиз, номи наваш ноҳияи Рӯдакӣ шудагия хеле бисёрат медонед. нархи мошина гуфта ки 148,000 сомонӣ бугӯ. 148,000 сомонӣ. дӯстони азиз, номерои телефонаш кор мекунад. дар ин рақамҳо WhatsApp ҳам дора. метавонед ки занг бизанед, маълумоти бештара аз соҳиби мошин бигирен. нархи зурайнакӣ. бардуи азиза мегзарем ба дигим эълони имрӯза. бо диққат гӯш кунед. як кадам мошини кредит дар корай. бардуи азиз, ана чӣ хеле ки гуфтем, як кадам мошинҳои кредит дар корай то 60-70,000 сомона боша мехара. BMW ё Toyota боша бо зур мешава. мақсад ки бардуи азиз, ягон мошини соз боша, мега ғам натада, мақсад ояндада ғам ната. бардуи азиз, мақсад ана касе ки мошини кредит то 60-70,000 сомона дошта бошен, срочно ҳамин якада занг бизанен. номерои телефони поёнгиш WhatsApp-ам дора. бардуи азиза мегзарем ба сеюм эълони имрӯза. бо диққат гӯш кунед. мошини фурӯшии Mercedes Sechka, соли баромадаш 1995 сол будай. 1995 сол. бардуи азиз, Mercedes Sechka. сӯзишвориш бензин ва гази евро 4 кор мекунад. объём мотораш 1,8 литрае. коробкаш бардуи азиз автомат. балонош навай, хадавоиш 80%, ҳуҷҷатош 9 моҳи дига. бардуи азиз, утилизатсия дора. ана бардуи азиз, монитор задни камерарам доштай, 4 дараш электропакет, печка, кондиционерам дора. дӯстони азиз, мошин қарор доштай дар шаҳри Бохтар. нархи мошина 47,000 сомонӣ мега. 47,000 сомонӣ. ба пули русӣ чанд қа мешавад дар рӯи экран навистагиам. номерои телефонаш кор мекунад. дар ин рақамҳо WhatsApp-ам дорад. дӯстони азиз,
бардруи азиз мегзарем ба чорум эълони имрӯза бо диққат гӯш кунед. Lexus RX сери S гуфтагия соли баромадаш 2008 сӯзишвориш бензин ва газ кор мекардай. Объем моторош 7,5 бардруи азиз, 3.5 литр коробкаш автомат. соҳиби мошин гуфтагия ки як сола ҳуҷҷат дора, алиш намешава, илтимос саргардон накунед гуфтагия. бардруи азиз нархеш ана 94,000 сомонӣ гуфтагия, не ки охири нархеш 91,000 сомонӣ ҷои пулгиришай. илтимос кардагия ки беҳуда занг назанен, 91,000 сомонӣ ҷои пулгиришай. мошин дар шаҳри Душанбе қарор дорад. бардруи азиз мегзарем ба панҷум эълони имрӯза бо диққат гӯш кунед. як мошини арзони дигара гап мезанем. Mercedes Benz E-класс соли баромадаш 1996 солай. бардруи азиз сӯзишвориш бензин ва газ кор мекунад. рангаш мокри асфалт гуфтагия, моторош ДВС, коробкаш механика. соҳиби мошин маълумот додагия ки мошин дар ҳолати хуб қарор дорад, бо савдо мешидай. бардруи азиз дар шаҳри Душанбе қарор дорад, нархаш 27,000 сомонӣ. як сурат шай бардруи азиз, мақсад дигар суратош дар кор шаванд, ҳамин номеро да занг мезанед, дигар суратоша шумода равон мекунанд. ана маълумоташ дар рӯи экран навистагиём. бисёре бардро гуфта буданд ки ягон Daewoo Nexi арзон бумон. бардруи азиз марҳамат нагӯш кунед. чӣ мошин дар кора комментарияда бинависед. мошини фурӯши бардруи азиз Daewoo Nexi соли баромадаш 1995, сӯзишвориш бензин газ кор мекунад, объем моторош 1.6 литр, коробкаш механика. соҳиби мошин маълумот додагия ки срочно мошинчаи фурӯшӣ ҳолаташ хубай мега. бардруи азиз ана ҳуҷҷат утилизатсия дорад, 4 баллони 80%, харидори конкретни мега занг мизана. мошин дар шаҳри Душанбе, нархи мошин 10,000 сомонӣ. фақат бардруи азиз харидорои аниқ, харидорои конкретни не ки занг бизана гуфтагияй. 10,000 сомон Daewoo Nexi. дӯстони азизам мегзарем ба ҳафтум эълони имрӯза. касе тамошо кардеса бардруи азиз ядоналакира барои меҳнатҳои мо биҷиқен. зинда бошен. раҳмат мегӯм барои дастгиритон. дӯстони азиз хундай Аванте будай соли баромадаш 2017, сӯзишвориш бензин, моторош 1.6 литр, коробкаш автомат. соҳиби мошин маълумот додагия ки ана мошин задагӣ пӯшидагӣ надора, мотор, коробка хадавоиш мега 100%. бардруи азиз мошин тозаи хушунеки, коробкаш автомат. бардруи азиз намисол монитор доштай. дар шаҳри Душанбе қарор дорад, нархи мошин 79,000 сомонӣ. харидорои аниқ бардруи азиз зангш бизанед. бардруи азиз мегзарем ба ҳаштум эълони имрӯза. як мошини беҳтарина гап мезанем. бардруи азиз мошинча гарени тозаинеки Opel Astra G соли баромадаш 2001, сӯзишвориш бензин ва газ кор мекунад, объем мотораш 1.6 литр, коробкаш механика. соҳиби мошин маълумот додагия ки мошин дар беҳтарин ҳолат қарор дорад, ҳуҷҷатош 100% утилизатсия кардагӣ. ана бардруи азиз техосмотри танировкаш то 20 августа. кондитсионер, мотор, коробка 100% ба кафолат, яъне ки ба гарантияш. кондитсионер, мотор, коробка мега 100% ба гарантияш. бардруи азиз мошин қарор дорад дар ноҳияи Деваштич. нархи мошин 65,000 сомониш мега. хайнам хеле бачаё ча апашкоҳо ибад навори мошинҳои фурӯшии имрӯза. аз ки ҷое ки мошинҳои арзон морӯӣ кардан ҳаракат кардем барои шуморо якта ба якта нархошона гуфтем. фикр мекунам ки хай нархҳои соз буд. ана кадом мошин бардруи азиз маъқул шид, комментарияда бинависед. ва чӣ мошине ки мисол дар кор боша нарша фаҳмиданиен, мисол чӣ мошине ки дар кораи хариданиен, комментария ҳамин видеода бинависед. ман дар видеои оянда насиб иншоалло ҳам мошинҳои гуфтагии шумора дар реклама мемонам. бардруи азиз агар мошин дар кор набоша, дар комментария бинависед ки беҳтарин видео саудотеҷе. ва бардруи азиз ҳатман дар канал нем поёнда кнопкаи подписатсияку ҳамора биҷиқен.
айн подписатсияро ҷиқиден зангулача мебурад, зангулачароологӣ дамонед ки ман видеои нав кардам, видеои мисол мошинои фурӯшӣ, хонаҳои фурӯшӣ мекунам ки дар шумо мерава. ҳатман подписатсияро ҷиқиден зангулачароологида монед. хаяк Ставьте лайки и подпишитесь на канал, чтобы не пропустить о новых видео.